Сураи Таквир, яъне печидан, дар Макка нозил шуд, аз 29 оят иборат аст. بسم الله الرحمن الرحيم. Ба номи Аллоҳи бахшояндаи меҳрубон. إذا الشمس كورت. Чун хуршед бефуруғ, яъне хира шавад. وإذا النجوم انكدرت. Ва чун ситорагон фурӯ резанд. وإذا الجبال سيرت. Ва чун кӯҳҳо аз ҷои худ беҷо бишаванд. وإذا العشار عطلت. Ва чун шутурони ҳомила ба ҳоли худ гузошта шаванд. وإذا الوحوش حشرت. Ва чун ҷонварони ваҳшӣ ҷамъ оварда шаванд. وإذا البحار سجرت. Ва чун дарёҳо оташ гиранд. وإذا النفوس زوجت. Ва чун рӯҳҳо бо танҳо якҷоя гарданд. وإذا الموءودة سئلت. Ва чун аз духтари зинда ба гӯр шуда пурсида шавад, ки بأي ذنب قتلت. Ба чӣ гуноҳе кушта шудааст. وإذا الصحف نشرت. Ва чун саҳифаҳо боз шаванд. وإذا السماء كشطت. Ва чун осмон аз ҷои худ канда шавад. وإذا الجحيم سعرت. Ва чун ҷаҳаннам афрӯхта гардад. وإذا الجنة أزلفت. Ва чун биҳиштро пеш оваранд. علمت نفس ما أحضرت. Ҳар кас бидонад, ки чӣ ҳозир овардааст. فلا أقسم بالخنس. Савганд ба ситорагони бозгарданда. الجوار الكنس. Сайркунандаи ғоибшаванда. والليل إذا عسعس. Ва савганд ба шаб, чун торик шавад. والصبح إذا تنفس. Ва савганд ба субҳ, чун бидамад. إنه لقول رسول كريم. Ки ин сухани расуле бузургвор, яъне Ҷабраил алайҳиссалом аст. ذي قوة عند ذي العرش مكين. Нерӯманд дар назди Аллоҳи арш соҳиб обрӯ. مطاع ثم أمين. Он ҷо дар назди Аллоҳ фармонравоӣ боваринок аст. وما صاحبكم بمجنون. Ва ҳамсӯҳбати шумо девона нест. ولقد رآه بالأفق المبين. Албатта, ӯро, яъне Ҷабраилро, дар уфуқи равшан дидааст. وما هو على الغيب بضنين. Ва он чиро аз ғайб ба ӯ гӯянд, дареғ намедорад. وما هو بقول شيطان رجيم. Ва он сухан сухани шайтони раҷим нест. فأين تذهبون؟ Пас ба куҷо меравед? إن هو إلا ذكر للعالمين. Ин китоб пандест барои ҷаҳониён. لمن شاء منكم أن يستقيم. Барои ҳар кас Аз шумо ки бихоҳад ба роҳи рост афтад. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Ва шумо намехоҳед ғайри он чиро ки Парвардигори ҷаҳониён хоста бошад.